чӣ тавр мо метавонем фарҳанги худро муҳофизат кунем? Дороже от гирифтани беги. Да, ханукоту. Броин гумшайна эфирима. Hard kayfiyen mega ne jayatash. Ay para be kayf va u para ba kayf. برای همون سلوکت اکورکت مردک نیستی من تکونی زوتی که میدی رنگی دختبانوز ناخه دیوال همه کپیو ناخه پولنی کوزمسی پولنی هولان ناخه پولنی ناخه آخه کنی تو ما تو چی با تو کدوم نتیجی استم در دهانی شما تاجیک نیستم میگم اوه правильно وی جیان چوکده گمش کی جان خس من میدونم نه برام گفتم имрӯзҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва барномаҳо ба мисли TikTok, Instagram ва хусусан Bigo Live бо суханони номуносиб фарҳангу миллатамонро пас мезананд. Вақти он расидааст ки мо садо баланд кунем ва арзишҳои худро ҳимоя кунем. Тоҷикон бо фарҳанги бой, меҳмоннавозӣ ва таърихи қадимии худ машҳуранд. Забон ва анъанаҳои мо на танҳо як бахши муҳими зиндагӣ, балки рамзи ифтихори миллии мо мебошад. Аммо имрӯзҳо мо мебинем, ки бо суханони таҳқиромез, рафторҳои номуносиб баъзеҳо мехоҳанд ин арзишҳоро пас зананд. Bigo Live ва TikTok платформа барои пахшҳои мустақим мебошад, ки дар он корбарон метавонанд лаҳзаҳои ҳаёти худ, суҳбатҳо бо дигаронро ба намоиш гузоранд ва тавассути донатҳо ва тӯҳфаҳо аз тамошобинон пул кор кунанд. Бисёриҳо дар Bigo Live ва TikTok бо ин мақсад мешинанд пул кор кардан. Тамошобинон метавонанд тӯҳфаҳо фиристанд, ки онҳоро ба пул табдил додан мумкин аст. Ин стримерҳоро водор мекунад, ки ҳар роҳро барои ҷалби таваҷҷӯҳ интихоб кунанд. ҷалби таваҷҷӯҳ ба бисёриҳо бисанд аст, ки дар маркази таваҷҷӯҳ бошанд, аудиторияи худро дошта бошанд ва худро муҳим эҳсос кунанд. суҳбат кардан. Платформа имконият медиҳад, ки дӯстони нав пайдо кунед ва ба ҷомеаҳои ҳамфикрон ҳамроҳ шавед. Аммо аз сабаби рақобат ва талош барои пулкоркунӣ баъзеҳо ба корҳои баҳсбарангез ё нохуб даст мезананд. Масалан, қоидаҳои одоб ё қонуншиканиро вайрон мекунанд. Барои ҷалби таваҷҷӯҳ, ҷанҷолҳо ва челленҷҳои бадахлоқона ташкил мекунанд. Ба эҷоди контенти ошкоро даст мезананд, то тамошобинонро бештар ҷалб кунанд. Мотиватсия сода аст. Ҳарчи бештар тамошобин ва донатҳо гирӣ, ҳамон қадар бештар машҳур мешавӣ ва пул кор мекунӣ, ки мутаассифона дар бисёр ҳолат ба рафторҳои номуносиб мебарад. имрӯз TikTok ва Bigo Live ба мо имконият медиҳад, ки худро ба ҷаҳон нишон диҳем. Аммо ба ҷои он, ки барои пул ва лайкҳо миллатамонро шарманда кунем, биёед ин платформаҳоро бо эҳтиром истифода барем. Масалан, бо забони тоҷикӣ суруд хонед, ҳикояҳои дилнишин нақл кунед, эҷодиёти худро ва беҳтарин хусусиятҳои худро нишон диҳед. Бигзор нашрияҳои шумо илҳомбахш бошанд, на таҳқиркунанда. Ҷаҳон касеро дар хотир дорад, ки рӯшноӣ меорад, на соя. На танҳо ин, балки дар пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе як тренди нав пайдо шудааст. Мардум, хусусан ҷавонон, бо забони русӣ суҳбат мекунанд. Дар интервюҳо, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳатто дар зиндагии ҳаррӯза. Якдигартон накен шумо? Лучшие подруги. Можете назвать свое самое нелюбимое таджикское имя? Так как я сама Марьям, очень не нравится, потому что ты Марьям, и тут так Марьям? Нет, не вас, извините. Спасибо, всем привет. Ана як гап гуфтам, метавонам бигум хаймайли бест. Метавонем пурра ба тоҷикӣ гап занем? Маляш, давайте попробуем. Аю се калимаят тоҷикӣ маляш, давайте попробуем. Хоб. Я могу хоть сегодня выйти замуж, если захочу. Но дело в том, что маоли бачен дилма рои накардаст худованд и наёфтам. Соответственно, рузики... Блин, можно не буду говорить на таджикском, но мне неудобно, ну... Монҷо баси мардак зада аму занака заданӣ мешавад, или что-то там мақсад заданиш бошад. Мо мерам мегем ки ба кадом ҳолат шумо ин занакро мезанед. Мы позовем сейчас полицию. از خلیج فارس می آید نسیم فارسی. آفرین. از خلیج فارس می آید نسیم فارسی
ابر از شیراز می آید چو سیم فارسی. دور از این دریا نمی جویم چو دور افتاده است از ته دریا ته اشک یتیم فارسی. می رسد از کشتی بیشکسته شیری بیشکست، می رسد از کشتی بیشکسته شیری بیشکست. شیر هم بیشکست با پند قدیم پارسی. забони модарии мо камтар истифода мешавад. Ин хатарнок аст. Забони тоҷикӣ як бахши муҳими фарҳанги мост ва набояд фаромӯш шавад. دیگه هیچگاه خیانت کردن در کار نیست. تکه به همین ملت کنید، تکه به همین سرزمین اجدادی کنید. جای نماز که پرتافتین نماز خواندین رو به قبله، فاتحه را در حق همین ملت همین سرزمین کنید. شما دیگر نگیرید. در یگان دولت دیگر ما شما را انتظار نیستند. آنهایی که سال جنگ شهروندی فراری بودند بدانند شهری غریبی را چشیدند. мо тоҷикон соҳиби як фарҳанги бой ҳастем ки ҳазорсолаҳо таърих дорад. забони тоҷикӣ ин забони рӯдакӣ, фирдавсӣ ва хаём аст. забон на танҳо василаи гуфтугӯст, балки рӯҳи миллат аст. аммо имрӯз мо мебинем ки бисёр ҷавонон хусусан дар пойтахт ба забони русӣ гузаштанд. дар интервюҳо дар кӯчаҳои душанбе бисёр ҷавонон хусусан духтарон ба забони русӣ ҷавоб медиҳанд. онҳо фикр мекунанд ки бо забони русӣ гап задан маънои муосир ва пойтахтиро дорад, аммо ин дуруст нест. روزها گر رفت گو رواق نیست، تو بیمانی آن که جز تو پاک نیست. هر کی جز ماهی زیابش سیر شد، هر کی بیروزیست روزش دیر شد. من بغسل باش آزاده پسر، چند باشی بند سیم و بند زر. کوزه چشم حریصان پر نشد، تا صدف قانع نشد پر دور نشد. هر که را جام زشتی چار شد، موزه برسوی به کلی پا شد. شاد باشه عشق خوش سودای ما، ای طبیب جمله علتهای ما. забони модарии мо бояд дар ҷои аввал бошад. забони тоҷикӣ ин нишонаи асосии тоҷикист, на танҳо дар пойтахт, балки дар тамоми ҷаҳон. бо забони русӣ гап задан аз фарҳанги мо ё шахсияти мо шаҳодат намедиҳад. забонро гум кардан ин маънои гум кардани шахсияти худ аст. ба ҷои пайравӣ ба трендҳои нодуруст, биёед фарҳанги худро ҳифз кунем. мо бояд забони тоҷикӣ ва анъанаҳои миллии худро на танҳо барои худ, балки барои наслҳои оянда муҳофизат кунем. ҳар боре ки мо бо забони модарӣ сухан мекунем, мо эҳтиром ба фарҳанг ва таърихи худ нишон медиҳем. дар тамоми дунё миллатҳое ҳастанд ки забони худро аз даст додаанд ва имрӯзҳо пушаймонанд. аммо мо тоҷикон ҳанӯз имконият дорем ки забони худро нигоҳ дорем. забони тоҷикӣ ин нишонаи мост. мо наметавонем онро аз даст диҳем. ба ҷавонони тоҷик муроҷиат мекунам. бо забони тоҷикӣ гап занед. фарҳанги худро эҳтиром кунед. ҳар боре ки шумо бо забони модарӣ сухан мекунед, шумо ба миллат ифтихор мебахшед. дар охир мехоҳам бигӯям, тоҷикон бояд фарҳанг ва забони худро ҳифз кунанд. бо забони русӣ гап задан бад нест. худи ман донишкадаи давлатии фарҳанги челябинскро хатм кардам. бо забони русӣ хуб ҳарф мезанам ва то ҳол бо русҳо муносибатҳои олиҷаноб дорам. аммо барои ман забони тоҷикӣ муҳимтарин рамзи миллӣ мебошад. ҳар яки мо масъули ҳифзи фарҳанг ва забони худ ҳастем. пас биёед аз имрӯз бо забони тоҷикӣ бештар сухан кунем. фарҳанг ва арзишҳои миллии худро ба ҷаҳониён муаррифӣ намоем. ба худатон эҳтиром гузоред ва бо ифтихор тоҷик бошед.